Дроду саломе бе поён ба мардуми якояки Тоҷикистони азизам. Чун дар пеш иди баҳор аст, тамоми модарон, бонувон, хоҳаронро бо фарорасии иди баҳор сидқан табрик гуфта. Ба ҳамаи шумо умри дароз, имони комил, тани сиҳат орзумандам. Бигузор ҳамеша мисли баҳор зебо бимонед. Очама ёд кардам гапҳои ширини тӯра, очама ёд кардам сухани ширини тӯра, очама ёд кардам меҳрубониҳои тӯра, очама ёд кардам силаи дастони тӯра. Очаи ҷон бигирья чашмот варамай, ҳар лаҳзаи умри ту саросар аламай. Ҷони ту қабат қабат ҳамаш дарду ғамае, карде магар ҳазор сомай.